имрӯзҳо бархе аз ҷавондухтарон, намегӯям ки ҳамашон, барои сарват ва ё аз тарафи волидайн маҷбурӣ оила барпо мекунанд. онҳо шояд намедонанд ки рӯзе ана ҳамон сарват аз байн меравад ва ё байни волидайнҳои онҳо нофаҳмие мегузарад, дар байн боз ҷудоӣ мешавад. намедонам аз кадом сабаб бархе аз волидайн фоидаи худро шояд мегӯянду духтаронашонро дар савдо мегузоранд. ба пешравии кори худ ба бахти духтарон зомин мегарданд. чаро дар байни писару духтар дӯстӣ ба амал намеояд? чаро мо сабабгори бадбахтӣ мегардем? чаро мегузорем ки ишқи мо аз назди мо дур мегардад ва каси дигар ӯро ба осонӣ аз байн мебарад? лаънат ба он дунёи фанду фиреб ки асос дар он маблағ бошад.